салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. имрӯз мо шуморо бо лесисаҳои чӯбӣ дар даруни хона васлшавандаро ба шумо нишон медиҳем. Дар барномаи мо ҳастанд усто Ҷамшед. салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Ҷамшед аст. Ман устои чӯбу тахта ҳастам. ҳар чизе ки шумо дар ин ҷо мебинед, ин маҳсули дасти мо аст ва мо каме аз рангобор ба шумо намоиш медиҳем. дӯстони азиз, мо фардо ба шаҳри Бохтар сафар дорем. бародарони мо дар он ҷо васл карда истоданд. мо аз ҳамон ҷо ба шумо намоиш медиҳем. моро пайгирӣ намоед. рафтем. дӯстони азиз, чӣ тавре мо гуфтем, мо дар шаҳри Бохтар қарор дорем ва барои шумо дӯстони азиз фарқияти 1400, яъне пагони метр 1400 ва 1600 фарқияташ дар чӣ аст? дӯстони азиз, фарқият дар он аст ки дар ҳамин деворе ки шумо мебинед, дар ҳамин ҷо бисёре аз мизоҷон яъне абой мекашанд ва мо аз худ яъне бо фанер анамин свети анамин лесниса анамихе бо тавре гӯем яъне абшират мекунем ва дар ин ҷо уголок меояд. ва дӯстони азиз, бисёре аз мизоҷон хоҳиш онро доранд ки дар ҳамин ҷоҳо мо ба онҳо зарҳал занем. яъне фарқият ҳамин аст дӯстони азиз ки байни 1400 ва байни 1600 ҳамин аст ки дӯстони азиз ба шумо мефаҳмонем ки дар ҳамин ҷо ҳамин вақте ки зарҳал шид, яъне кори зиёдатӣ мешавад. дӯстони азиз, мо ба ҳамин хотир барои ҳамин байни 1400 ва 1600 ман ба шумо мефаҳмонам. яъне ки барои мо рангубор фарқият надорад. вақте ки 1600 сомо шид, пас бидонед ки дӯстон анамин яъне рангубор анамин сафеду яъне зарҳал аст. дӯстони азиз, ва барои мо анамин соҳиби анамин хона хоҳиш кард ки яъне таги анамин гӯем ки леснисаи анамин бародари мо кам тарвуй буд, кушода буд яъне, ва мо хостем ки дар анамин ҷо аз анамин фанерое ки гуфтем, аз анамин фанерое гуфтем ва дар таги анамин чизҳо яъне мо як ҷои муайяне ташкил кунем ки яъне мо мардуми тоҷик рӯзгори мо хеле калон аст ва дар анамин ҷо метавонем мо ягон рӯзгори зиндагиро дар анамин ҷо монем. оди дар ин ҷо устои мо анамин чизро кор кардасай ва мо ҳаракат мекунем баъди 1 соат 2 соат анамин ҷоро ба анҷом расонем. дӯстони азиз, аз номи канали анамин бародари мо ба мо занг занед. рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо васл мешавад ва аз номи анамин бародар занг занед. мо як тӯҳфае яъне як ступенкае аз номи анамин бародар
барои шумо туҳфа. Дар вақти чен кардани инро мо ба шумо ҳисоб намекунем, яъне туҳфа. тавре медонем, дар бисёр ҳолатҳо мо меравем хонаи Мирзоҷон ва мо ана ин чизое ки шумо мебинед, яъне ограждение мегӯем, мо инро пагони метр нею метр ҳисоб мекунем. Яъне агар шумо аҳамият дода бошед, 1 метри инро мо 700 сомон насб мекунем. Шумо мебинед дар ин ҷо мо инро 90 сантиметр, яъне 90 сантиметр кардем. Ин бо хоҳиши анамин соҳиби хона аст ки шумо дида истодаед. Ва як чизро фаромӯш накунед ки дар бисёр ҳолатҳо мо байни инро аз 12 то 13 мемонем, яъне зеботар мешавад. Дар кадом тарзе ки хона сохтааст, мо бо анамун тарз пешкаши Мирзоҷон мегардонем. дӯстони азиз, хуб дӯстони азиз, тавре шумо шоҳид ҳастед ки аз ҳама чиз зеботарӣ ин чашм аст. вале шумо фаромӯш накунед ки дар ҳар хонае медароед, дар ҳар қасре ки ворид мешавед, пас фаромӯш накунед ки чашм зеботарин чизро ба назар мегирад. вале ҳар хонае ворид мешед, мо ба шумо тавсия медиҳем ки агар сифати хуби лесниса бошад, сифати хуби дар бошад, пас ин зебогӣ шуморо нишон медиҳад. ва мо барои шумо гуфтанем ки гарчанде ин дар маҳсули дасти мо нест, вале мо барои шумо хушҳои зебо, яъне карниз омода мекунем ки нархи он аз 300 то 700 сомон аст. дар канали бародари мо подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед.